Ассаламу алейкум ба ҳамаи подписчикояка Абдулло раҳмат ки подписатсия мекунед, лайк мемонед, комментария менависед ва дастгирӣ мекунед. Дар ин видео мехостем нархҳои моҳи феврал ва март ба шумо бирасонем. Моҳи феврал Москва Душанбе аз 9500 рубл то 11500 рубл. Душанбе Москва аз 29000 рубл то 35000 рубл. Моҳи март Москва Душанбе аз 10500 рубл то 22000 рубл. Душанбе Москва аз 22500 рубл то 28000 рубл. Моҳи феврал Москва Кулоб аз 6000 рубл то 9000 рубл. Кулоб Москва аз 25000 рубл то 29500 рубл. Моҳи март Москва Кулоб аз 8800 рубл то 11000 рубл. Кулоб Москва аз 23500 рубл то 26500 рубл. Моҳи феврал Москва Бухтар аз 6500 рубл то 12000 рубл. Бухтар Москва аз 29000 рубл то 37500 рубл. Моҳи март Москва Бухтар аз 10500 рубл то 16000 рубл. Бухтар Москва аз 24000 рубл то 27000 рубл. Моҳи феврал Москва Худжанд аз 11500 рубл то 12000 рубл. Худжанд Москва аз 20500 рубл то 23000 рубл. Моҳи март Москва Худжанд аз 11500 рубл то 12000 рубл. Худжанд Москва аз 19000 рубл то 21500 рубл. ҳазор раҳмат ки подписатсия мекунед, лайк мемонед, комментария менависед ва дастгирӣ мекунед. Комментарияи хуб нависен. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен. ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. ай ҳаматон миннатдорум. чӣ ки дар аввали видео Мадина бугем нархи билетҳоро расонд. номерҳоро мемонам ки ки ҷое ба ки ҷое дар кор боша, баъд дили пир метавонед телефон кунед ва билетотона бигиред. приямоида бисёр вақт успед намекунад, дар WhatsApp нависед, иншааллоҳ ки авиакасомон ҷавоб метиҳанд. ва худам хостам комментариҳо, саволҳое ки дар видеои пештара менависед, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пирсидем ва то ҷое ки аниқ кардем, шумо дар маълумот расонем. пешаи хондан агар як дақиқа стоп кунед, нафарҳое ки подписатсия кардагӣ нестанд подписатсия кунем, ода дастгирӣ беҳтарин мешавад. ҳаматон миннатдор мешем. хоб мехонем саволҳоро. Абдулло, май Тоҷикистон омадам, таможнии дар работа гуфтум, ма дар транзит задиям, аҳамият наодам, недавна дидам, чӣ кор карда мешавад? бародарҷон ва нафарҳое ки тамошо дорем, вақте ки ай Тоҷикистон меоен, таможниро гузаштан дар мигратсионкара ки метиҳанд, як бор нигоҳ кунед ки мақсад дар таги ҳамун чие ки работа ё ки транзит ё ки гости гуфтагӣ хитон хат кашидагӣ боша, баъдан гузарем, барое ки дар вақт ҳастай возможности ки бигӯем ки хато кардагин, алиш кам, алиш мекунам. вале баромаден ай аэропорт бигем, дигар ягон кор карда намешавад, вариант фақат граница пересекат мекунем. бисёриҳо бо рафтан дар аэропорт муроҷиат кардан, дар инфексияу дигараш муроҷиат кардан, ягон кор карда нашид. салому алайкум ҳамшаҳр, авиабилет барои то чанд солая бепул, бачаҳои майда ва як модар 4 фарзанд ба Россия овардан чӣ документ дар кор? алайкум салом бародарҷон, барои нархҳош ҳар авиакомпания мақсад нархи хича дорад. масалан мегирем российский компанияҳо ки дар ин медроя S7, Урал, Ютер, Северный ветер то 2 солая 1500 рубл мегирад. Сомон айр бигем бепулай, вале агар авиакасо барои оформид кунишон 300 рубл 600 рубл нагирад, бепулай. ай 2 сола то 12 солара российский компания 75%, Сомон айр 50%. ва савол додагӣ ки ай Тоҷикистон овардан да чӣ документ дар кор мешавад? фақат доверенности падар тамом. акам мешавад ки барои ай Тоҷикистон ба Россия рафтан билета ай Россия харем? бародарҷон, фарқ надорад ки билета ай ки ҷо мехарем. главне ки дар баъз задани ҳамо авиакасатон оформид кунад,
бе ташвиш вақти регистратсияда билетам намепурсанд, аммо паспортуна нишон метиҳен, мегзарен мерем. Фақат дар ҳолате билет мепурсанд ки бизананд ягон ҳарфтон дар бигем билет хато боша нависанд наброра, дар ҳамин ҳолат билет мепурсанд ки электронияам ё ки распешаткаам нишон метиҳен, мегзарем. А так ягон каса намепурсанд. бародар, ман дар интернет видео тамошо доштум Яндексда бахшиш вале видеоҳои камтар бемаънӣ. Сабшени омад ки 5000 рубл штраф бо қонунҳо навистагӣ буд. Чӣ кор кардан дар кор? Бародарҷонум, бигем хеле сайтҳоро мошеннико кушодагианд ва бе ташвиш наспорен, барои ки вақте ки спорен мошеннико хакеро бигем вақте ки картатона мезанен, ҳам доступ дар картатон меёванд, ҳам пулотона снимат мекунанд. Ҳеҷ кор накунем ва бе ташвиш бигардем, барои ки дар номтон ягон штраф ягон чи оформид намешавад. бародарҷон, метавонанд ки пажизни депорт кунанд айрасия. Бале бародарҷон, ҳастанд нафарҳое ки аз зиндон мебаранд аэропорт, роҳишон мекунанд намухе пажизни депорт. Нафарҳое ки дар дигаро угроза бигем ӯро пажизни депортатсия мекунанд. ва бародар, як бародар гуфта буд ки мақсад бародараш дар интернет сайтҳои ғайриқонунӣ медрояд, ай ҳамин сабаб мехапанашад, тирмаш мекунанд, бо пажизни депорт мекунаша. мақсад ҳар хел сайтҳои ғайриқонунӣ надроем, беҳтара чӣ дар кори худмонда проблема. акама 17 солае мешавад ки 3 моҳ баъд граница бигзарам, прописка катиб бигардам, илтимос ҷавоб диҳем. додарҷону, мақсад оли барвақт агар документ кардан набошӣ, граница дар кор нест, гузашта метавонед ки нафарҳое ки регистратсия мекунанд бе основани шумо бигем маъидаен, метавонанд ки регистратсиятон кунанд. вале вақте ки қариби 18 омадем, метавонед граница перескат кунед, биёед патент кунед ва бе ташвиш бигардем. хоб, ҳамин қадр савол боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтонро эҳтиёт кунед. миннатдорум ай ҳамат.